Шумо барномаи Ахбори Озодиро мустақиман тамошо мекунед. Имрӯз сешанбе, 18 декабр аст ва ман Абдулло Ашуров ҳастам ҳамроҳи шумо. Ҳоло назаре мекунем ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Мақомот мегӯянд, полковник Саъдӣ Холмуродов, мулаққаб ба Саъдӣ Командир, дар дарёи Вахш ғарқ шудааст. Пайвандон ба ғарқ шудани полковник бовар надоранд. Думаи давлатӣ гирифтани шаҳрвандии Русияро соддатар кард. Кӣ метавонад ба он умед бандад? Тиллои Хатлон аз Ҷайҳун. Лимӯпарварони ноҳияи Ҷайҳун аз ҳосили фаровони лимӯ хабар медиҳанд. Рӯза хати 8,70 тонна сомона харидорӣ кардистем. Барномаро бо хабарҳои Тоҷикистон шурӯъ мекунем. Саъдӣ Холмуродов, маъруф бо лақаби Саъдӣ Командир ва дар гузашта аз муовинони генерал Суҳроб Қосимов, 4 рӯз боз нопадид шудааст. Холмуродов рутбаи полковники Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистонро дошта, солҳои охир бознишаста шуда буд. Мақомот мегӯянд, полковник дар дарёи Вахш ғарқ шудааст ва ғаввосони Идораи ҳолатҳои фавқулода дар пайи ҷустуҷӯи ҷасади ӯ ҳастанд. Аммо пайвандони Саъдӣ Командир ба ин фарзияи мақомот шубҳа доранд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод. Мо дар назди манзили зисти собиқ фармондеҳи Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон Саъдӣ Холмуродов қарор дорем. Саъдӣ Холмуродов, ки аслан бо номи Саъди Командир машҳур буд ва таи як ҳафта мешавад, ки он гумном аст ва аммо аз тарафи мақомоти Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, аз ҷумла аз тарафи Риёсати корҳои дохилии ноҳияи Данғара, мавриди ҷустуҷӯ ва бозҷӯӣ қарор дорад. Вале то ҳоли ҳозир сарнавишти ӯ маълум нест, ки оё ӯ зинда аст ва ё ин ки кушта шуда ба дарё андохта шудааст. Рӯзҳои охир Саъдӣ дар боғи назди нерӯгоҳи обию барқии Бойғозӣ ҳам фаъолият дошт ва ҳам соҳиби як боғе буд, ки дар ин ҷо аслан рӯзҳои охир зиндагӣ мекард. Дар то ҳоли ҳозир он сангҳое ки дар сангҳои хунолуде, ки дар назди соҳили дарё пайдо кардан, тафтишот рӯшан накардааст, ки ин сангҳои хунолуд ба хуни Саъдӣ мутобиқат мекунанд ё не. Ва дар ҳоли ҳозир наздикони худи Саъдӣ Холмуродов мегӯянд, ки суолҳои зиёде ҳоло ҷой дорад, ки рӯшан нест, ки ин кушта шудааст ва ё нопадид шудааст, ё ба ин чӣ ҳодиса рух додааст. Вале кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯянд, ки танҳо аз дарё, аз ҷое ки гуфта мешавад, ки ӯ ба дарё ғарқ шудааст, аробаи ӯро пайдо карданд ва ҳамин ки гуфтам, чанд сангеро пайдо кардаанд. Яъне суолҳои зиёди мармузе ҷой доранд, ки ҳанӯз рӯшан нест, ки Саъдии Холмуродов кушта шудааст ё ки дуздида шудааст ё нопадид шудааст. Думаи давлатии Русия имрӯз дар иҷлосияи навбатӣ ба қонун дар бораи шаҳрвандии ин кишвар тағйирот ворид карда, шароити тақдими шаҳрвандиро ба хориҷиён осонтар кард. Вакилони Дума ба раис ҷумҳури ин кишвар ҳақ доданд, ки мувофиқи салоҳдиди худ ба шаҳрвандони хориҷӣ ва ба истилоҳ ҳамватанони бурунмарзӣ шаҳрвандии Русияро эъто кунад. Тафсилоти мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Каюмарси Ато. Думаи давлатӣ ё парлумони Русия қонунеро дар баррасии сеюм тасвиб кард, ки ба президенти ин кишвар иҷозат медиҳад категорияи довталабони хориҷӣ барои дарёфти соддаи шаҳрвандии Русияро интихоб кунад. Дар ин бора вебсайти расмии Думаи давлатӣ рӯзи сешанбе хабар дод. Бинобар ин қонун, президенти Русия метавонад ҳаққи шаҳрвандиро ба онҳое пешниҳод кунад, ки дар шароити нохуби иҷтимоиву сиёсӣ ва иқтисодӣ зиндагӣ мекунанд. Аз ҳаққи соддашудаи шаҳрвандӣ ҳамчунин ҳамватаноне бархурдор хоҳанд шуд, ки дар минтақаҳои ҷангзада ё гирифтори тағйири сохтори сиёсӣ ба сар мебаранд. Дар навбати аввал ин қонун мушкили паноҳандаҳои Украинаро осон мекунад. Онҳо метавонанд на аз макони сабти ном, балки аз маҳалле, ки ба он ҷо омаданд, барои шаҳрвандӣ ариза диҳанд. Хабаргузории ТАСС навишт, ин қонун ҳамчунин ба иштирокдорони барномаи давлатии кӯчи ихтиёрӣ ба Русия ёрӣ мекунад. Довталабони ин гурӯҳ метавонанд аз рӯи тартиби соддаи дархости шаҳрвандӣ ариза диҳанд, агар аз ҳаққи иқомат ва иҷозаи будубоши муваққатӣ дар Русия бархурдор бошанд. Қаблан Вазорати корҳои дохилии Русия гуфта буд, ки аз аввали имсол беш аз 16 ҳазор шаҳрванди собиқи Тоҷикистон шиносномаи Федератсияи Русияро дарёфт карданд. Ин манбаъ афзудааст, ки Тоҷикистон дар миёни кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар заминаи дарёфти шаҳрвандии Русия баъд аз Украина ва Қазоқистон дар мавқеи сеюм қарор дорад. Обид Асомов, ҳаҷвнигори шинохтаи узбекро, ки дар Тоҷикистон ҳам маҳбубияти зиёд дошт, рӯзи 15 декабр дар оромгоҳи Камолон дар шаҳри Тошканд дафн карданд. Дар маросими дафни ҳаҷвнигор садҳо нафар аз сокинони Тошканд ва ҳаводорони ҳунари ӯ ширкат карданд. Аз ҳамкорамон Сироҷиддини Ислом, ки ин маросимро пайгирӣ намуда, бо ин ҳунарманди шинохта чандин дафъа суҳбат кардааст, пурсидам, ки дар бораи шароити марги ин ҳунарманди шинохта чӣ маълумот дорад. Ҳафтаи гузашта аз дӯстон наздики ман хабаре омад, ки гӯё Обид Асомов бо сактаи қалбӣ ба шафохона хобонида шудааст. Пас аз он ман бо администратор, маъмури Обид Асомов суҳбат доштам. Ӯ гуфт, ки каме шамол хӯрдааст ва пас аз якчанд рӯз аз шафохона озод мешавад. Вале рӯзи 14 декабр пас аз зуҳр, бегоҳитар, ба мо хабаре расид, ки Обид Асомов дар синни 55 солагӣ дар шаҳри Тошканд дар яке аз шафохонаи марказӣ аз сактаи қалбӣ вафот кардааст. Рӯзи 15 албатта ӯро ба хок супориданд. Бояд гӯям, ки дар маросими ҷаноза садҳо нафар аз дӯстон, аз ҳамшаҳриён ва тамоми ӯзбекистониён дар ин маросими падруд иштирок карданд. Дар аҳди ҳукмронии Ислом Каримов, дақиқтар 12 соли охир, Обид Асомов дар саҳнаи Ӯзбекистон роҳ надошт. Мегуфтанд, Ислом Каримов хуш надорад, ки ӯ дар телевизионҳои Русия ҳаҷвнигорӣ мекунад. Вале то ҷое маълум аст, дар давраи ҳукмронии Мирзиёев ба саҳна баргашт, дуруст? Дуруст аст. Обид Асомов 2 сол қабл ба саҳнаи калон баргашт. Ӯ ҳамзамон Шавкат Мирзиёев ӯро ба ҳайси директори идораи мултипликатсионии Ӯзбекистон таъин кард. Бояд гӯям, ки Обид Асомов, ки 55 сол дошт, солҳои зиёд дар саҳнаҳои мултипликатсионӣ иштирок карда буд. Дар Москва, дар Русия низ хеле маъруф буд. Масалан, мардуми Тоҷикистон хуб медонанд, ки ӯ дар барномаи телевизионии «Кривое зеркало», яъне оинаи каҷ, нақшаҳои гуногунро иҷро кардааст ва дар барномаи Петросяни маъруфи комедиани русиягӣ ҳам якҷоя кор мекард. Обид Асомов пас аз баргаштанаш ба Ӯзбекистон, албатта пас аз 12 сол маҳдудият, гуфт, ки корашро идома медиҳад. Ҳамеша орзу дошт худаш, ки рассом шавад, чун Обид Асомов институти маданияти Ӯзбекистонро тамом карда буд ва рассоми ҳирфаӣ буд. Вале ӯро мардуми Ӯзбекистон чун қизиқчӣ мегӯянд, яъне комедиан мешинохтанд ва аз филмҳои зиёди ӯ баҳра мебурданд. Ёдаш бахайр. Ташаккур аз Сироҷиддини Ислом барои суҳбат. Зимнан, Обид Асомов дар миёни тоҷикон, хусусан муҳоҷирони корӣ, хеле маъруф буд. Маҳбубияти ӯ шояд аз ин ҷост, ки танзи ӯ дар нисбати муҳоҷирон, ба фарқ аз ҳаҷви таҳқиромези ҳаҷвнигорони дигар дар Русия, хеле мусбат буд. Дар пайи сахттар шудани меъёрҳои беҳдоштии Вазорати тандурустӣ ва даст кашидани дандонпизишкиҳо аз кандани дандони муштариён, бархе аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ вазоратро ба кӯшиши зери инҳисор даровардани ин хадамот ва ё монополияи он айбдор карданд. Аммо мақомот мегӯянд, ҳеҷ гуна кӯшиши монополияи бозор вуҷуд надорад ва ҳадафи вазорат боло бурдани сатҳи хидматрасонии тиббӣ аст. Дар ин миён сокинон сарсонанд ва аксарият намедонанд, аз дандони дарднокашон чӣ гуна халос шаванд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши телевизионии «Настоящее время». Ином Иброҳимов 15 сол инҷониб табиби дандон аст. Иброҳимов бар ин фикр аст, ки ҳангоми кандани дандон фарқи бузурге миёни клиникаҳои давлативу хусусӣ вуҷуд надорад, зеро меъёри истифодаи таҷҳизот дар ҳама ҷой як аст. Бар илова, агар муассисаи хусусӣ мутахассис дошта бошаду муҷаввиз ва ё литсензия бигирад, ҳеҷ маҳдудияте нахоҳад монд. Бале, хусусиҳое, ки дар шаҳр ҷойгир шудаанд, яке доштани иҷозатномаи истифодабарии ҷарроҳиро, бале, гирифтаанд, қисман надоранд иҷозатнома. Аз ҳамин сабаб истифода бурдани, ёрдам расондани ҷарроҳии кандани дандонҳо истифода бурда намешавад, ба равона карда мешавад ба давлатӣ. Мақомдорони тоҷик таъкид мекунанд, ки ҷорӣ шудани меъёрҳои нави фаъолияти клиникаҳои стоматологӣ ва утоқҳои дандонпизишкӣ на танҳо барои ҳифзи саломатии беморон, балки ба хотири ҷилавгирӣ аз сирояти бемориҳои гузаранда ба ҷисми табибон ҳам зарур аст. Онҳо мегӯянд, ба ин васила назорат аз болои истифодаи таҷҳизот шадидтар мешавад. Табибоне ки бо телевизиони Настоящее время ҳам суҳбат шудаанд, бовар доранд, ки клиникаҳои бузурги дандонпизишкӣ дар фикри комилан аз худ намудани бозор нестанд. Асбобҳо аз даруни автоклав индикатор ранги худашро дигар мекунад. Ин нишон медиҳад, ки асбобҳо безарар гардонда шудааст. Ва боз як чиз дигарро бояд қайд кард, ки дар пажӯҳишгоҳи илмии клиникии стоматология тестҳои махсуси фаврӣ барои пеш аз кандани дандон гирифта мешавад хуни бемор барои муайян кардани гепатитҳои А, Б ва вируси норасоии масунияти одам, ки бояд муайян мекунем, ки дар бемор чунин вирусҳо вуҷуд дорад ё ки не. Ҳафтаи гузашта дар Тоҷикистон қонуне тасвиб шуд, ки бар пояи он ба табибони масъули сирояти бемории ҳепатит ва ё дигар марази гузаранда ба муддати аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. То ҳол ошкор нашудааст, ки чанд табиб ба беморон марази сироятӣ гузаронидааст, вале сар аз оғози соли равон 22 клиникаи стоматологӣ ба хотири риоят накардани меъёрҳои санитариву тиббӣ баста шуданд. Акнун барои кандани дандон корафтода бояд ба клиникаи давлатӣ муроҷиат кунад. Пеши хонадаям хел ҳастай, хеле табобат мекардаги ҷо, лекин вазорати тандурустӣ гуфтестай, ки инаи иҷо хубтару чизтарай, барои ҳавоям иҷо омадем. Оё клиникаҳои хусусии сершумор, ки дар гӯшаҳои мухталифи Душанбе ҷойгир ҳастанд, дар фикри гирифтани муҷаввизи дандонканӣ мешаванд ё не, маълум нест, вале гирифторони дандондард шикоят доранд, ки рӯзашон дар ҷустуҷӯи клиникаи дорои муҷаввизи дандонканӣ мегузарад. Лимӯпарварон дар ноҳияи Ҷайҳун, қумсамгири собиқ, аз ҳосили фаровони ин мева хабар медиҳанд. Боғдорон мегӯянд, ҳавои имсол барои парвариши лимӯ хеле мусоид буд. Бар зами серҳосилӣ харидорони ин мева дар дохил ва хориҷи кишвар кам нестанд ва ин омил боғдоронро барои бунёди боғҳои нав дилгарм кардааст. Гузориши ҳамкоронам Орзуи Карим ва Рустами Ҷонӣ аз боғи лимӯпарварони Ҷайҳун. Кишоварзони хатлонӣ мегӯянд, гармои имсол ҳосили лимӯро афзуд. Гармия нағзтар нағз мебинад лимон, назар ба солҳои дига ин сол хеле нағзтар омад. Қутбиддин дар ин гармхона 40 дарахти лимӯ дорад. Умедвор аст, то 2 тонн лимӯ ҷамъ мекунад. 2 тоннаш хаяк ҳозир имрӯза хати 8,70 тонна сомона харидорӣ кардистем, килограммша харидорӣ кардем. Дар ноҳияи Ҷайҳун ин нави лимӯ, ки бо номи тиллоранги хатлонӣ машҳур аст, бештар харидор дорад. Лимон дар оилаи мо, ки чор нафар дар як хона ки зиндагӣ мекунем, мақсад рӯ ба ҳамин лимонпарварӣ аст. Мақсад даромадҳои хуб аст, аз ҳисоби лимон аст. Дар ноҳияи Ҷайҳун 12 хоҷагӣ дар 125 гектар гармхонаҳо лимӯ парвариш мекунанд. Кишоварзон ҳар ниҳоли лимӯро аз 20 то 70 сомонӣ мехаранд. Сангир ноҳияи мисол ҳавояш гарм мебошад, хокаш яъне мӯътадил нағз мебошад, ки барои сабзиши на ин ки лимӯ, барои сабзиши дигар намуди меваҳо ҳам хеле ҳам хуб мебошад. Азбаски барои ҳамин шуда дар ин минтақа меваҳо тез мепазанд, ҳосили хуб мегиранд, ба талаботи бозор ҷавобгӯ мебошанд. Боғдорони ин ноҳия ифтихор мекунанд, ки лимӯи беҳтарин дар боғи онҳо парвариш меёбад ва дар хориҷи кишвар номдор аст. Маззаву лаззату табобатнокиш беҳад дигар аст. Талабот ба лимони мо зиёдтар аст дар тарафҳои хориҷ. Кишоварзони Ҷайҳун соли 2017 зиёда аз 3000 тонна лимӯ гирифтанд ва 70% онро содир карданд. Имсол ин рақам ба гуфти мақомдорони ноҳия хоҳад афзуд. Давлатҳои Русия, Қазоқистон ва Қирғизистон харидорони аслии лимӯи Ҷайҳунанд. Бинандаи арҷманд, инҷо расидем ба поёни барномаи Ахбори Озодӣ. Ахбори аз ин бештарро дар сомонаи cw.ozodi.org ва дар Фейсбук, Одноклассники, Твиттер бихонед ва дар саҳифаи Озодӣ видео дар Ютуб тамошо кунед. Мо шуморо субҳи пагоҳ дар барномаи Навиди бомдодӣ мунтазирем. То он замон Худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон бошад.